Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, агар ягон та ҷои кор дошта бошед ё ин ки ягон шиносотон ҷои кор дорад, одам дар корашон, хоҳ разнарабочӣ, хоҳ усто дар шаҳри Санкт-Петербург, илтимос дар ватсапи мо ё ин ки дар инстаграми ман, дар директи ман нависонед, история кунем. Бародаро бекоранд дар шаҳри Санкт-Петербург, бародаро бисёр бекоранд. Чандин ҷода занг мезананд, кор мепурсанд. 5 кас шуд, 5 кас мегӯяд 3 моҳ шуд бекор хоҳем, ядш мегӯяд сол 10 кас бекор хоҳем. хулоса ки бародаро бекоранд, ана кор дошта бошен, роӣ кунен мода, мо историяш кунем. Фақат корои уверение ки мақсад пултиш соз боша, бачаҳоро ман кор кунам, пула гирам, корои хитон. ба як бародари тоҷики дига монда, шаверма, кори шаверма дар кор шуда. Боша агар дар Питер ҳой гӯем.